Ассалому алайкум дӯстони меҳрубон, подписчикои канали ман. Хуш омадин ҳама каса ба канали ман. имрӯз ман барои шумо торти черепахаро пешкаши шумо мекунам. маҳсулоти лозима: 8 дона тухм, 1 стакан шакар, 2 стакан орд, 1 дона разрыхили силдаркурай. иҷода тухмора ҳамаша мешиканем, дар коса меандозем, камтарак намак меандозему миксеркати лад мезанем бар. дӯстони меҳрубон, ҳазор раҳмат барои суханҳои хубтон, барои дуоҳои медодагитону барои лайк, комментариҳои мекардагитон ҳазор раҳмат. аз шумо миннат дорам. як ҷаҳон ташаккур. баъде ки тух камтарак пенаки кард, ба шакарро меандозем. шур карда то шакар об шудана лад мезанем. баъди шакар ба орда меандозем разрыхили сиркати то ҳами камтарак ғабз шудаана. баъд як хоҳарҷон нависиян ки чизе ки мепазен орча қошуқ кати фаҳмо немона. насиб хоҳарҷон иншоаллоҳ навораи ояндамда қошуқ кати чен када меандозам орда мегум ки чанд қошуқ дар курай. ман ҳама пухтупазома стакан кати чен мекунам меандозам. ҳамра қошуқ кати ва истифода намебарам. айбад хай кӯшиш мекунам ки қошуқ кати фаҳмо нушмодам. иҷода хамири мо тайёр шудааст. дар лист коғаз мемонему як қошуқча мерезем, листа пур мекунем. хушрӯ карда дар духовка дар дараҷаи 200 градус мепазем шуд. барои кремуш ман 3 дона қаймоқу сахарни пудра аз гӯшони молоко истифода бурдум. қаймоқи килоакӣ кофтум ки наёфтум. агар қаймоқи килоакӣ гирен вай навз ки як банкаша мегирен 1 литрша ба 1000 хушрӯ сер крем хушрӯ мебия. ха ин катиам хушрӯ сер крем омаду вай кати хел мекунам ба баракае да мақсад нимша мекуни як тортаки майда лоиқи худуд лоиқи оилаи худуд бо нимша мемони бо ягон чи дига мепазӣ. ба вақте ки сметана, қатъи сахарни пудра аз гӯшони молоко миксерки кардем, бисёри баъд миксеркати назани духтаро ки қаймоқ тинаки бад мешава. Камтарак мезани, тамом уже ва тайёр мешава. Камтар ғавса боша беҳтаре да. вақте ки сусти бад мешава, бисквитакора ки тарки кади крем ғавс боша агар хушрӯ да танаш меиста. вақте ки сус боша агар ай танаш фурмада рафтан мегира. ба питатам хушрӯ намекуна.
ин айҷода креми ман тайёр шуд. Кам таракша мегирам барои ки айболош рези хушрӯ серкрем хушрӯ мебиёд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бо шумо ҳастам старший директор компанияи Фаберлик Халилова Шаҳло. ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. Ана мехал зарплатаҳои калона соҳиб шудан ба ҳаматон ба ёрдам мекунам. духтуро дар хона нишаста тариқи телефон онлайн обучение регистратсия аз тарафи ман ҳамаш бепул барои шумо. вақте ки шумо командаи ман ба регистратсия мештон директор мештон ана мехал колечкаҳои тилло аз тарафи ман падарка карда мешавад. боз аз тарафи компания ҳамин каталог мехал аксияи беҳтарин мондагӣ 1 миллион рублей главный приз. духтуро шитобед то дер накунед. марҳамат духтарако. рақамҳое ки дар болои экран мебинен ватсапи ҳамин хоҳарҷононай кадоме ки регистратсия мешава ин ҳамин падаркаҳо да ҳамон одам тӯҳфа дода мешавад. духтарако дер намонен ба қуллаҳои баланди Фаберлик расен. иҷода ба ҳам бисквитчакҳое ки пухта будем ҳамаро дар крем тар карда боло ба боло мондан мегирем. ҳамаша ки чинда кишидаем ба креме ки дар як пара мондагем ҳамира хушрӯ карда айболош мерезему ба шоколад ором метиҳемша. хайр дӯстони меҳрубон, то навори оянда. худо нигаҳбон.